дӯстони муҳтарам, олами футбол дар як ҷо намеистад. Трансфери тобистона то ҳол кушодааст. Баъзе бозингарони олиҷаноб нав тайёрии дай истоданд ки дастаашонро иваз кунанд. Канали Майдон тиҷи имрӯз барои шумо хабарҳои шавқовари рӯзҳои охирро ҷамъ кард. вале пеш аз ин видеоро сар кардан мехоҳам Низом Девлоховро табрик гӯям, ки аввалин шуда ба саволи мо ҷавоб дод. Агар ту низ хоҳӣ дар видеои ояндаи мо афтӣ, дар комментари навис кадоме аз ин футболбозон дар ҷоми ҷаҳон бисёртар гол задааст. хотиррасон мекунем ки спонсори ин видео компанияи 1xbet. дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро барои шумо пешниҳод мекунанд. аз ҳама муҳимаш он ки онҳо боэътимоданд. ссилка барои регистратсия карданро ман дар комментарий мегузорам. даро регистратсия кун ва бо промокоди махсус Майдон 1x то 6500 бол бонус медиҳад. имконияти хуб барои истифодабарони нав. тренери асосии Барселона Эрнесто Валверде дар бораи трансфер Неймар фикрҳояшро баён кард. хотиррасон мекунем ки бозингари бразилия якчанд моҳи охир аст ки мехоҳад ба дастаи каталонӣ баргардад. дар ҳар як трансфер мо бозингарони олиҷаноб мехарем. Неймар аз он бозингаронест ки дар майдон натиҷа меорад. айни ҳол дар бораи ӯ бисёр овозаҳоянд, вале фаромӯш намекунем ки ӯ то ҳол бозингари PSG аст. барои ҳамин дар бораи гузаштани ӯ сухан кардан нодуруст аст. пеш хабар буд ки Барселона мехоҳад Неймарро ба иҷора гирад бо имконияти пурра харидан вақте иҷорааш ба охир мерасад, вале парижиҳо чунин пешниҳоди каталониҳоро рад карданд. капитани Реал Серхио Рамос бошад қоил шуд ки мухлиси бозиҳои Неймар аст ва ҳақиқатро дар бораи гузариши ӯ ба дастаи шона гуфт. фаромӯш намекунем ки ҳамлагари бразилӣ мақсади асосии мадридиҳо дар ин трансфери тобистона аст. Неймар бозингари олиҷаноб аст ва ба топ 3 беҳтарин футболбози ҷаҳон дохил мешавад. агар дар бораи трансфери ӯ гап занам, ноҳурматӣ ба PSG мешавад. айни ҳол овозаҳо бисёранд барое ки трансфер кушода аст. бозингарон бояд дар чунин ҳолат ором бошанд. дӯстон, чӣ хеле ки шумо мебинед дар бораи трансфери Неймар дар ҳама ҷо гап мезананд. агар ин овозаи холӣ мешуд, ин қадар дуру дароз давом намекард. 2 сентябр трансфери тобистона маҳкам мешавад ва мо дар охир мефаҳмем бозингари бразилӣ ба куҷо мегузарад. охирон вақтҳо Барселона бе Месси на он қадар бозии хуб нишон медиҳад. дар бозӣ бо Бетис на танҳо Лео иштирок карда натавонист, инчунин Суарес. ҳама умед ба бозингари нав Гризман буд ки дар якум тури Ла Лига худро нишон дода натавонист. ҳамроҳ бо ӯ дар ҳамла Рафиня ва инчунин бозингар аз Барселонаи 2 Карлес Перес буд ки ин вохӯрӣ барои ӯ сеюм бозӣ буд дар дастаи асосӣ. дастаи каталонӣ беҳтарин бозиашро нишон доду бо ҳисоби 5-2 ғолиби Бетис шуд. қаҳрамони ин вохӯрӣ Антуан Гризман шуд ки 2 гол ва 1 паси голӣ дод. баъди бозӣ ҳамлагари фаронсавӣ қоил шуд ки голи дуюми задаашро аз Месси ёд гирифт. голи дуюм? дидам ки чӣ хел Месси инро дар тамринҳо иҷро мекунад. ман инро аз ӯ ёд гирифтам. баъди бох аз Атлетико бисёриҳо моро танқид карданд. барои ҳамин маҷбур будем дар ин бозӣ ғолиб шавем. Бетис бозиро хуб сар кард ва ҳатто голи аввалро заданд, вале баъдан мо бозии хуб гузарондему 5 гол задем. аз ин бозӣ ҳаловат бурдем. умед дорам дар оянда низ чунин бозӣ нишон медиҳем. вақте бозингарони муҳим иштирок карда наметавонанд, даста бояд ҳамаро ба уҳдаи худ гирад, мисли имрӯза. хотиррасон мекунем ки на танҳо Гризман дар ин бозӣ худро нишон дод, инчунин бозингари нави Бетис Набил Фекир, вале ба ҳар ҳол голи задаи ӯ барои пирӯзӣ кифоя набуд. чӣ хеле ки AS хабар медиҳад, Жозе Моуринё метавонад дар Реал Мадрид Зинедин Зиданро иваз кунад. аз рӯи хабари ин мақола роҳбарияти дастаи шона аз натиҷаҳои зизун норозианд. хотиррасон мекунем ки айни ҳол Моуринё ҳамчун эксперт дар телеканали Sky кор мекунад. инчунин мехоҳам қайд кунам ки ин тобистон мутахассиси португалӣ бисёр пешниҳодҳои дастаҳои гуногунро рад кард. бисёр мақолаҳо менависанд ки ӯ пешниҳод махсус аз Реал Мадрид интизор аст. рости гап мушкил аст муайян кардан, оё автобуси Моуринё беҳтар аст ё он бозие ки Реал дар роҳбарии Зинедин Зидан нишон медиҳад. вале як чиз аниқ аст, бояд ягон тағйирот рух диҳад. дастаи шона компания трансферии хуб гузаронд ва дар хариди 6 бозингари нав зиёда аз 300 миллион евро сарф кард, вале то ҳол он бозингарон худро нишон надоданд. албатта ман мефаҳмам ки сезон нав сар шудааст ва на ҳама дастаҳо ҳоло тактикаи худро ёфтаанд, вале аз вақте ки Зидан баргашту боз тренери Реал шуд, ягон бартариро мо надидем. барои ҳамин Моуринё ҳамчун тренери бо таҷриба варианти на он қадар бад аст. айни ҳол барои Реал аз ҳама муҳим он аст ки барои трофеҳо мубориза баранд. набояд ҳама вақт 3 кубки пайдарпай Лигаи Чемпионҳоро ба ёд оварда умед бар он кунанд ки Зидан он муваффақияташро такрор мекунад. он даста бо Роналдо дигар нест. вақти омадааст ки дастаи нав созанд. шумо чӣ фикр доред? агар дар ҳақиқатан Зидан вазифаашро тарк кунад, кадом тренер метавонад ӯро пурра иваз кунад ва барои чӣ? вариантҳоятонро дар комментарий нависед. ба ҳамин тамом дӯстон, агар аввалин бор дар ин канал бошед, ҳатман обуна шавед ки аз видеоҳои ояндаи мо қафо намонед. бо шумо буд Мирзоюр Гайров. хайр.